من حریمزاده برات ساکن ناحیه حصار و از روی شنیده هایم همیشه نقل می نمایم که ساکن دهه نوروز آدینه محمورات سالهای 1992-93 با ماشین سبکروی وز 21 07 و заправкаи колхози ватан яъне пештар жданов мегуфтанд дар омада кормандони заправкаро маҷбур мекунанд ки баки мошинашро пур кунанд. баки мошинашро пур мекунанд, маблағ надода ба сари рул мешинад. баъд кормандони заправка мепурсанд ки маблағи бензинро намедиҳӣ? вай мегӯяд ки ман намесупораам. саркашӣ мекунад ва мегӯяд ки касе пурсид, гӯӣ ки ман Саиди Пох, ман худам бо каси омадагӣ гап мезанам. дар ҳамон солҳо собиқ сардори шӯъбаи корҳои дохила ноҳияи ҳисор Мирзоев Субҳон буд. ин корманди заправка ба Мирзоев Субҳон мерасонад ин гапҳоро. Мирзоев Субҳон бо 4 корманди худаш рафта одинаи маҳмуротро ёфта зери лату кӯб мемонанд. ана аз ҳамон рӯз сар карда то инҷониб одинаи маҳмурот тахаллуси Саиди Похро мегирад. ҳозир тамоми одамони ки ӯро мешиносанд Саиди Пох гуфта муроҷиат мекунанд.